салом алейкум, ҳамватанони азиз. номи ман аю Ҳусейн Ашур ва барояхча шогирд доштае. Ман қатъи ягонта дига гап намезанам. Ман 9 моҳ гап задам. Зоратон кардам. Яхират айра гашти. Яхират ваъда додӣ. Яке рӯзе шид, гуфтем ки Исоқ мо намешнасем. Насиб боша ҳафтаи дига ман 2-3 документ пешниҳод мекунам. Ман гарантитон медам ки шумо подпис мемонед. Именно группаи 24 ва назатиё. Я как честный юрист гарантитон медам ки шумо круглый стол мешинед, 10 ҷода бояд подпис бимонед. хоино, шумо ба ҳамед нашед. қатъи шумо ҳеҷ гап намезанад. барое ки шумо псих ҳастед, шумо ненормальни ҳастед. Ман психология кор карда ҳастам, ман медонам. шумо клоун ҳастед. мара метавонед ота биген, ата меген яхела. лучи папа биген. ман папаи шумо. ман фақат шуморо ёрдан карда метавонам. ман шуморо бояд барои рост барам. барои росте ки ранги одам бояд шумо зиндагӣ кунед. барое ки шумо миллати моро паш задисед дар Европа. ман юристи бепули шумо. лучи, давайте жить дружно, ребята. шумо дар пеши қонун сархам мешед. яки ҳозиан як хелат сари вақт аст. мо ҳафтаи дига хушук хоҳем гап зад. ман пешниҳод мекунам. баъд насиб боша эфир мекунем. ман гарантитон медам. хоино, шумо ба гапҳои ман бояд бовар кунед.